ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. оиди хабарҳои сайти рептиҷей, оиди 10-солагии канали Репортал ва оиди батле ки 50,000 сомонӣ ҷудо шудаге ҳамон гап мезанем. Якум ҳамаро табрик мекунам ба омадомади иди Қурбон ки ба фикрам рӯзои 24 шамода Тоҷикистонда, намедонам аниқ. Ҳама қулайтарин банк дар Россия барои шаҳрвандои хориҷӣ кадом банк е? Ёхтона ғамлатен, ман мегӯмтон и банк номаш те банк е. Барои чӣ? Барое ки бе комиссия ба Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон пул равон мекунем ва бо соҳиби картае мешавем ки фосфордора рӯшанӣ мекунем дар торикӣ, шуморо ягон вақт гум намекунем ва бо болои соҳиби интернети хуб мешавем. ғайр аз ин бо ҳузуртон дар Россияра қонунӣ мекунем. Яъне шумо вақте Россия меоед, кӯмактон мекунад, документотон роӣ мекунад ки нелегал набошед. Мисол тоҷикое ки Россия меоянд, барои дар Россия монданшон ва ё бояд ҳузуршон дар Россия қонунӣ кунанд. Барои бояд чӣ кунанд? Бояд як идора бараванд, ауҷа очерад бестанд, як қопча документҳоро пешниҳод кунанд ва бо сум расход мекунанд, ауҷа мераванд, абед мекунанд, саҳар барвақт мераванд, такси мегиранд. Не ки агар шумо картаи блаки Тебанк дошта бошед ва бо симкарти Тебанк заказ кунед, коргари Тебанк пештон меояд, ҳамаи ҳуҷҷатотонро дар сайти махсуси ҳукумати Россия дохил мекунад бе ягон хатогӣ ва ҳузури шумо дар Россия қонунӣ мешавад. Яъне ту соҳиби ҳам интернети хуб мешавӣ, ҳам картаи блак мешавӣ ва ҳам ҳузуртон дар Россия қонунӣ мешавад. Ғайр аз ин қадар имкониятҳо, шумо бо бе комиссия хона пул роӣ мекунед. Яъне комиссия наметавонед барои хона пул роӣ кардан. Ва агар бо хушрӯ истифода барен, фаъолона истифода барен картаи блеки Тебанка, шумо дар имконияти қабул кардани кредит метавонед. Яъне кредитни картатон метавонед ки бо кредитни карта худтон медонед ки имкониятҳои беҳтарин дорад. Барои шумо бояд чӣ кунед? Дар поёни видеоята ссилкаи ҳамаи ҷо ки ин картаи блека заказ мекунед ва ҳам кӯмаки шумо барои канал, барои пешравии канал мешавад ва болои и шумо соҳиби картаи блек мешавед ки ҳузуртона дар Россия қонунӣ мекунад, интернеттона хуб мекунад ва бо бекомиссия хонасум роӣ мекунад. ютуб канали Репортал 10 сола шуд. Яъне 3 июни соли 2016 сохта шудаге. Яъне пешаи ман канал доштам VMO Pro буд ва соли 2013 шудак буд, 12 шудак буд ва бисёри барномаҳои рептиҷея дар ҳамонҷо мепарафтам. Реп кружокам хеле шуда доштем. Лек вақте ки уҷаро монетизатсияша каштам, баъд канали нав шудим, нами канале ки ҳастай ва дар иҷа монетизатсияша гиром кардам. Барои ки уҷа мо минусовкони ҳафтаст ки мепарафтем, баъд вақте ки монетизатсияша каштам, баъд дар иҷа дига минусовкони ҳафтаст ки напарафтем, ҳаракат кардем ки фақат минусовкои ютубашо партоем. ва баъм ки рафт дар байни 10 сол қариб 4000 видео парафтагем. Дар болои ҳамаи видео агар ҳисоб кунем минимум 100 кас кор кардагиянд. Яъне коргаро меомаданд мерафтанд. Ай ҳама дар коргари бисёр одновременно 30 коргар доштем. Соли 2019 аз моҳи июн то моҳи октябр буд, ҳам хеле буда ки 30 коргар буд ва бисёр ҳаракат мекардем. Дар ӯ давра 5 канал доштем. Дар рӯзаш қариб 8 видеои мебурвардем ва 8 видеои мебурвардем рӯзаша. Хайра моҳужа 240 видео мешавад. Но хай соз буд, бо репероро дастгирӣ мекардем. Ҳамаи реперо меомаданд камера, компютер барои монтаж кунӣ, хачон ё ки монтажёр, оператор ҳама чиз ки дастаи мекард ки коршона пеш баранд. Як давра буд гузашт. Ана ки батл ташкил кардем. Якум батл аз соли 2015 сар шуд ки вақт канали Репортал набуд, но VMO Pro буд. Сайти рептиҷея 1 апрели соли 2015 сохтагем. Доминша 2014 моҳи декабр харда будам. Ва вақте ки сайта сохтем, посещение нашид, баъд ба худос омадем ки батл ташкил мекунем. Аввал аудио батл буд. Баъфтем ки финалша, то есть четвертьфинала чӣ мекунем? Живой концерт мекунем ва дар живой концерт хай бисёр ҳаракат карда будем, но результат надод. Дар оҷа райдер чемпиони батлери соли 2015 шуд ки приз 500 сум будам, хеле буд. Ба фикрам 500 сум буд. Дар ёд надорам. Ё ки 1000 сум буд, 500 сум буд. Соз дар ёд надорам конкретно.
сумша надорум видеош ҳастай ва баъд моҳои сентябр yoki августи соли 2015 репҳафта ташкил кардем ва баъди репҳафта қади шонимсӣ рафтем контракт набаштем. Просто сёмкаша ба кала гирифтем, консерт дошт дар дискоклуби Драйв, қати Сент Тайсон ва ҳамонҷода сёмкаш кардем. ҳамонҷо гуфт ки репои маро дига реп диҷей меёвем. Баъд корубор сар шуд, пас решения хест, чун қати шон ҳамин корро кардагем ва бо дар баробари пешаишон қатимон барон буд. Барон ҳамаи барномаамон да меомад, ҳамаи шуда иштирок мекард. Бо реперои знаменита мисли Бахашо, Чор Эсоар, Набот, Абада ҳамаи меёра барон овард ки миннатдоримона ба баронам баён мекунем. хеле ҳаракат кардем. Аз тарафи морам хизматҳо буданд, аз тарафи орам хизматҳо буданд. Ҳами доду гирифт ҳами хеле да ҳаракат мекунӣ, коршо набуд мекунӣ, корта буд мекунӣ, корубор пеш меравад. ва соли 2016 3 июн батлери сол 2016 ташкил додем. моҳи феврал ташкил додем батлери сол, видео батл ташкил додем ва дар ҳамон видео батл чӣ шид? меомадам визов мепарафтам 50 меодам. Баъд уже раҳмати Эдибек Стёпа омад, сумша 50 сумша гирифтем, визовша сёнка кардем ва баъд вай мақсадаш хати райдер батл кардан будай ки мо намедонистем ва райдер гуфта ки ман хати худ батл кардем ки райдер гуфта бирад 10 каса буза баъд и фактҳои аста ки мумкин ки каска бигар хил нест. این فکت هم خیلی چیزا رایدر هم میتونه تصدیق کنه و برای چی 10 کسا برای که ریتینگ رایدر 10 بود تاکک وای باتری سال 2015 دا وای چمپیون شده بود. برای چمپیون بودن 10 تا ریتینگ شده بودیم، یعنی برای که وای خطی باتل کنید باید ریتینگ 9 باشه یا 11، یعنی 8 باشه نمیتونی بوده ویزوف پارتوی او میتونه любой کستا ویزوف پارتوی نگی تا نمیتونیش. ва Стёпарам бедил зад ки қати хелзе рафт омад мекард. Стёпа кира зад? Фромшкам номша. Стёпа ура зад ва баъд Стёпа Симпора зад. баъди Симпора задан баъд визовша райдер қабул кард, яъне ҳамун видеои батли Стёпаву Симпора да сайти RapTJ парафтем ва да комментарии ҳамун сайти RapTJ навист ки визоват қабулай. Ки бигем ман скрин кардаг будам. Кстати, токенш эчкашким. NFC-ш кардагим. NFC буд, NFT буд. NFT кардагимш. Бём ягон зминумш. Ки визофи кира открыто қабул кардаги на комментария. Вам хирафт ва ина 10 сол шид канали репортала, 11 сол шид сайти RapTJ ва ма сайти RapTJ обратно сос кардам. метонин дар браузеротон rap.tj бинависен, меброя ва бо тавассути искусствени интеллект бисёр скриптову бисёр плагинои сохтам ки сайт ранги ютуб трекои ютуби реперора копировать мекуна, худаш синхронизировать мекуна. яъне туда дар кор нест дар сайти RapTJ будрои репта парто дам ютуб канал парто сайти RapTJ ютуб канал мегира, просмотро ютуб канал ҳисоб карда репафтат мета, яъне ҳамин ҳафта мисол 10 та репер дар ютуб канали хушонро пошнаи партоян ва ёро мегира, просмотрошна мебина, кадомеш ки просмотрош бисёра, якумҷо меташ кадме бисёр дигимҷо хам хели то 50 сум метем, озираш дар ҳамун ранги пешина сум 500 сум 400 сум 300 сум 200 сум 100 сум метем, ай панҷум то якумҷора ва ай шашум то даҳумҷора RapTJ коин меган дуруни сайда бо як намуд пул астае ки ранги балай ва ёра ҷамъ мекунӣ ва метавонӣ дигар реперода падаркароӣ кунӣ, метавонӣ да главни страница репи хита прикрепит кунӣ ки чтоб одамо сайт медораян репиту бироя уҷа мега чанд дам данишон метан, чанд дам данишон наметан. ва бо болои ту ӯ балот зиёд кишид, метавонӣ
ягон мерч заказ кунӣ, яъне ҳар як репер отдельни профилихча дора, яъне страничкаихча дора дар сайт ва страничкаш дар биографияшай, блогошай, репошай, баъд ҷоизаҳошай, чандта ҷоиза дора, чанд бор реп ҳафта гирифтага, чанд бор репи моҳ гирифтага, чанд бор репи сол гирифтага ва бо унвоношай, мисол батлери сол шудагӣ, фристайлери сол шудагӣ, репери сол шудагӣ, ҳамаи мо унвонош дар павишидаган ва бо давҷа чи ҳастай биографияшда метавонӣ комментировать кунӣ, блогошда худаш метавона ранги сообществои ютубай метавонад бинависад ки бихонанд ва бо писандида дора, любой фақат реперо метавонанд любой треке ки лайк меона дар мо писандидаш пайдо мешавад, дигаро мебинанд ки и кадом треку махлул шудагӣ. ва бо дар руҷа чӣ буд бо магазинае, яъне ҳар як репера мо худмон ба номаш футболкам дизайн пизайн мемонем, ту медрои заказ мекунӣ, метавонӣ ба ҳамон балои ҷамъкардагӣ пользователи простой метавонӣ ба балои ҷамъкардагӣ заказ кунӣ ва мо давҷа выбор мекунӣ ки чӣ хел бишавад. Мисол дар Россия бошӣ доставка, дар Тоҷикистон бошӣ метавонӣ бирои ҳамон ҷой дар корӣ бигириш, через амбал метавонӣ бигириш. Агар ки сумкаи хариданиш бошӣ 80/20, яъне 80% сума мегирем, 20% репер дар кор нест, репер рекламаш кунад, дуни сайта кадоми заказ кард ӯ чист барои ки номаш истода барем 20% мегирад. Ами хеле касем ки чтобы система чӣ шава ва ҳамаи репое ки медрои гӯш мекунӣ а ютуби реперо гӯш мекунӣ, яъне ягон файл дар сайти рептиҷа хранид намешава, а ютуби хучонай просмотр ки шавад дар ютуби хучон мерава ва ин чиз имконият метавад ки чтобы реперо як репшон дар ду ҷо се ҷо дабайд накунанд, дар як ҷо дабайд мекунанд, сайти рептиҷаи даниёшона гирифтан мегира ва обновить кардан мегира, одамо метавонанд мисол мухлиси 10 репери ҳар рӯз битрои ҳамаи ваёра бини кӯиш чӣ дабайд кард тида ба филм хинди мекунад ёки 20 репер. Аз сайти рептиҷаи ҳамаи ҳамун репероро мекова меёва дар сайт нишон медиҳад ки ҳозир кадомаш просмотри хати якум рафтааст. Баъд бо дар сайт вкладкаи тренд ҳастай, дар тренд меҷиқӣ в течение 6 соат 12 соат кадом трекҳоиро бисёр тамошо доранд, ҳамвора нишон метаванд, бо метавонем фаҳмем ки ҳозир киро тамошо доранд. ва бо вкладкаи рейтинг ҳастай, дар оҷо мебинӣ ки соли 2026 айни ҳол ки номери якай, ки номери дуай. Система автоматически а ютуб лайкҳоро ҳисоб мекунад, мега ки реальни якум рафта, яъне лайк и доказательство тамое ки чтобы вай маъқул шудагӣ. ва барои ҳамон 2026-25 бидунои бинем мебинем ҳамин солода ки якум дим гирифта мефаҳмем ноз биган номери якия, метавонӣ бинӣ аз сайти рептиҷа бигӯӣ ки номери якия. Система автоматически мо ягон чиро пуш намекунем, ягон чиро крутид намекунем, даже дар хоша лайкҳота метавонӣ канали худ ҳисоб кунӣ, бигӯӣ ҳо ҳамин хеле ё нест. ва аз ҳама хабари главни и батлери оид чемпионати батл ташкил мекунем, онлайн батл, яъне шумо метавонед как судя интихоб кунед ғолиба, яъне онлайн батли рептиҷаи бахшида ба 10 солагӣ репортал мешавад. айни ҳол даври интихоботӣ рафта, яъне любой касе ки мехоҳад иштирок кунад то 1 минута 18 сола боло то 1 минута запис мекунад, ссилкаи минусовкора мондагием, фақат ҳамон минусовкора бояд выбор кунад ки мо дар авторские права наёя, жалоба наёя, минусовкаи худ монад. ва ҳамон чӣ мекунам, мехонам 1 минут ва ма бинам ки бит хабида метавона бетамиз нест, барои ки агар сухани қабеҳ бигӯӣ, ноҷо бигӯӣ, дағал бигӯӣ, балкимш ки ҳадбориш намегзарӣ, баъдимаш дар оянда агар якум дам нагӯӣ баъд бигӯӣ, метавонем дисквалификатсия кунем ёки баллота минус кунем. ва роҳӣ мекунем, мо тафтиш мекунем, баъд даври гурӯҳӣ мемонем ки 4 гурӯҳ мешавад, 8 гурӯҳ мешавад, 4 нафарӣ, яъне 32 нафар. ҳар як гурӯҳ иш ба иш батл мекунад ва дуташ меброяд. ва шумо ҳамин чизоро онлайн дар ютуб канал, телеграм, дар сайт, дар инстаграм, дар ҳама ҷо тамошо мекунед. ва агар ки эфир дар прямой да набошен, ӯ сохранӣ мешавад, медонед ай сайта, ай ютуба, ай телеграм, ай бо ҷо бо медонед тамошош мекунед, ки худтон медонед ки барои ин чиз бисёр хубе, яъне дига дар кор нест барои батл ягон ҷо рафтан ва батлерон дар кор нест ки чтобы дар Тоҷикистон бошанд, дар Россия бошанд, дар ягон ҷо бошанд. Система худаш ҳамаша определит мекунад
و مخلصا خودشون голосовать میکنن در سایت رپتیجی میدروین حاضرش در رپیرو فقط میتونن голосовать کرده. بعد اساسا то батл сар шидана мухлисонам иҷозат метам ки чтобы бидроянд баъди батла тамошо кардан медроянд трап овоз метаҳанд ки кибрит ва автоматически система мега ки инами ҳамин батл давори бирoma далиши нишонаш метаҳад ва ин чизо ҳамашон барои пешравии ҳамин соҳаи медонам аи канал где-то 2 соли охир ман фақат хабарҳо пахш мекардам фақат дар бораи хабарҳои ҷаҳон ва мумкин ки бародарои дур омадагиянд ки чӣ гап мега бародаро хотиррасонтон мекунам ки номи канал репорталай ва барои чӣ ман номашо алиш накардам то ҳамин вақта бисёри вақт наистанд ки брат номи канал алиш кӣ номи канал репорталай худат дар бораи ҷанг пангап мезанӣ барои буд ки канал хоб нарава ва ҳамун кор мада маъқулай барои ҳамун ман ӯ корро напафтам отдельный канал гузаштагим тоҷикони Русия дар ҳамунҷа дига барномаҳои хабарӣ мебироянд ва метавонед аонҷа тамошо кунед ва силкаша дар поёни канал мемонам бидроин айпага уҷада видео мебироянд стабилна бе ягон ташвиш корбора пеш бурдан мегирем ва ин видеое ки гап-гапе ки дар инҷа будан оста оста ёра скрити мекунем барои ки ё ба ин чиз ягон хел рост намегирам но барои чи резко скритшона мекунем барои ки просмотрои канал нағалтану монетизатсия намура барои ҳамун оста оста скрит мекунем ай пеш сар мекунем оста оста баъд меём ки барномаи гап-гап тамоман нест мешаванд ай канали репортал канали репортал батло мебироянд интервью мебироянд дига барои пешравии реп яъне реп ҳафта кай сар меша реп ҳафта насиб карда боша моҳи июл сар меша барои ки ҳозир то моҳи июла ман ҳамаи ҳамун скриптое ки нависам дар сайт бояд ҳамашон тафтиш кунем ки чтобы ягон хато ки накунанд ягон одаме ки просмотрош ай соли 2011 даҳоз ҳисоб накунад реп ҳафташ ната барои ҳамун ин чизоро вақт дар кора ки тафтиш мекунӣ барои ҳамун ман шумо дар совет метавонед просто репхонитон адаҳонтен дар ютуб каналҳои худтон репот набхонед ва кадоме ки репошон дар сайти рептиҷе нест значит ман ютуб канали вайёро намедонам барои ҳам дар комментария ютуб каналҳоро бинависем ё ки дар инстаграми маро икунед ютуб каналро баъд оиди дар батл иштирок кардан телеграм канали ма телеграм канали рептиҷе ҳастай дар комментария мондагия телеграм канали рептиҷе нестагия дар ҳамунҷа биҷиқен бидроин телеграм каналда ҳамаи шартон мондагия видеотонро рӯй кунед яке мегзарен соҳиби 50,000 сомон мешавед яъне 50,000 сомон оқши призай якумҷо 30,000 сомон дуюмҷо 15,000 сомон ва сеюмҷо 5,000 сомонӣ баъди як чорфинал судя хати мегзара яъне 60-40 мешавад 60% овоза мухлисо ришад мекунанд 40% судя яъне маънуре надорад ки судяҳо бо тағаббозӣ мекунанд ё ки ягон чӣ барои ки вешнам хеле подозриват мекунем хотя ман аз судяҳо гарин боварӣ доштам барои ҳамун чтобы шумо худтон кайфтон напаравад бигӯед бо номардӣ кардам барои ҳамун марҳамат худтон интихоб мекунем баъд хотиррасон мекунем ки финал полностью овози мухлисо хат мегзарад яъне мухлисо худшон решат мекунанд ки дар финал ки ғолиб мешавад раҳмат барои тамошо кардагитон бахшиши зиёд барои одамое ки хабар доштанд ман ҳамин қарӯз сайт соз кардастам ва вақте гап застам ҳозир мумкин ки дар инҷо брои аз сайт чӣ хеле рафтеста кору борш ма бигем як уровни барномасозида гузаштам як уровни скрипт нависида яъне PHP программистида гузаштам ки ман худам боварӣ надоштам ки аз ҳудаи кор мебарам ва ташаккур ба клауду ба кодекс ки ишай OpenAI ишай Anthropic бо тавассути ҳамиҳо ман корро кардам ки барои кор бояд минимум 5 сол бихонӣ ё ки 5 сол таҷрибаи корӣ дошта бошӣ ва ман таҷрибаи корӣ ман соли 2011 ин ки ман программист набудам PHP программист набудам ман веб разработчик будам яъне верстка мекардам ҷобаҷо мекардам дизайн мекардам ман блокҳоро ҷобаҷо мемондам ки ҳозир бо тавассути из-за того ки фаҳмиш дорум хай кор кардагим хай PHP менавистам но уровни соз набуд як коре кардам ки хотиррасон мекунам программист бошем мутаассифона кортон ай даст додем ман именно ҳамин идеяро ки кардастам соли 2025 ай фивер через Fiverr хати ай ҳиндуо ай ҳамада арзон шуда фириста будам $3,800 гуфт як ним ода соз мекунам ман ина 4 рӯз ё 5 рӯз шуда пашти буч кардам як оил бои тест дорам кор борш бисёрай но инҷа гап давое ки ман $3,800
Дата подписка харедам дар Cloud, дар OpenAI $20, $40 расход кардам. Дар $40 хайна бо соатҳои корӣ ҳисоб кунем, $20 соат, $30 соати корӣ, бигем минимум 8 соатӣ мешинам. Се рӯз 24 соат, $30 ҳисоб кунем, $600 мушавқа мешавад. Яъне по-любому як баробар арзон меҳалта. Ки ман вақт $3800 мебудам, аксаи худам ва бо ӯро бояд тест мекардам, бо вақт сарф мекардам. ҳозир не. Раҳмат барои чунон. Агар кадомида интерес бошад, сайти rep.tg бизанед, медирояд, но ҳозир маро ягон хеле строго судид накунед. Сайт разработка рафта, мумкин ягон ҷош каҷила бошад, ки ягон чизаш натова ё ки ягон кнопкаш кор накунад. Майда соски ҳастам, хидматоқаем, сайт гарани калонай. дар ӯ сайт мешавад сум кор кунӣ. Яъне репер вақте ки репаш репафта мегирад, автоматически дар аккаунташ 500 сомон мегзара, ба ӯ медирояд, вивестиш мекунад, карташа мезанад, в течение 3 рӯз дар карташ сум трапас мегзара. Яъне ягон мушкилӣ надорад. Просто кайф мекунӣ. Баъд бо чанд қайки майкота мефурӯшем, мо худмонамаро мефурӯшем, ту 20% кор кардан мегирӣ. Репер будан бо ҳам эффективнӣ мешавад. Яъне ман вақташ як ҳадаф доштам, ки ҳам худам сум кор кунам, ҳам реперо, ва насиб карда бошад ба ҳамин ҳадаф мерасам, чи ҳама каса сум кор мекунем. Реперо дар Telegram обуна бишен, сайта қайқа нигоҳ кардан гирин ва изучач кардан гирин. Ба фикрам осонш кардагим, чтоб шумо дар понятен бошад. Хай.